хоча ёдат ҳаст замоне ки бори аввал бояд ба мактаб мерафтам, барои харидани туфли пофишорӣ кардам. аз вас ки вазъият дар кишвар нотинҷ буд ва буҳрони иқтисодӣ саросар ҷумҳуриро фаро гирифта буд, пул барои харидани туфлиҳои нав надоштем. баъд аз гирьяву зориҳои зиёди ман, ду дастат хурмаи шир ва дасти ман дар домани ту аз деҳа берун шудем. онҳо дар ду сангар меҷангиданд. ман то ҳол намедонам ки онҳо кӣ буданд, аммо яқинан мегӯям аз мо набуданд ё аз мо буданд. дар сангари якум моро шинохтанд ва мо хело осон берун шудем. баробари ворид шудан ба шаҳр, рӯбарӯямон дидбонгоҳи сангариёни дуввум пайдо шуд. ту маро дар як хонаи вайрону валангор гузоштӣ ва гуфтӣ ки то баргаштан аз шаҳр онҷо мунтазират бошам ва ваъда додӣ ки бароям ҳатман туфлиҳои нав меорӣ ва ту рафтӣ. онҳо хело сархуш аз ғолибияти навбатии худ буданд. яке аз онҳо ки ба қад ва сину сол ба бародар бузургам баробар буд, ба рӯбарӯят омад ва гуфт: куҷо меравӣ кампир? гуфтӣ: ба шаҳр. гуфт: дар хурмаҳоят чӣ дорӣ? гуфтӣ: шир. гуфт: онҳо дар он тараф чӣ кор мекунанд? гуфтӣ: намедонам. гуфт: онҳо лашкари зиёд доранд? гуфтӣ: намедонам. гуфт: тиру туфангашон бениҳоят зиёд аст? гуфтӣ: ширро медонам. гуфт: онҳо барои ҳамлаи навбатӣ омодагӣ мебинанд? гуфтӣ: ширро медонам. гуфт: кампир, зудтар бигӯ, онҳо омодагӣ мебинанд ё не? гуфтӣ: ширро медонам. гуфт: тирро чӣ? гуфтӣ: ширро медонам. тирро чӣ? ширро медонам. тир, шир, хун. ва чашмонамро бастам. ва инак модар, чашмонамро мекушоям ва шукргузорӣ аз даврони истиқлол мулк обод аст ва ҳама шодиву фараҳ доранд. туфлиҳои манам бешумор аст. акнун омодаам ки онҳоро ба бетуфлиҳо ҳадия кунам. аммо модар, идат муборак, очаҷон. аз китоби як ҷоми пур аз дард, муаллиф ҳунарманди мардумии Тоҷикистон Қурбон Собир.